салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстои азиз, духтаракое ки мегӯяд ки мехоҳам дар командаи шумо кор кунам, худтон регистратсия кунед. Марҳамат, и дафъ ман группаи кории хидмат ссилкаша мемонам, рақамҳои хидмат мемонам, бидроен. Сразу шумо дуруни группа ворид мешавед. Метавонед дар инҷа саволотон атиеб ва баъдан регистратсия шавед. Кор беҳад осон дар ширкати Атоми, чхеле ки ман даҳҳо бор шумода гуфтагим, расходи зиёд надора. Уже ширкат ҳуи шидеста презентатсияҳоро чхеле ки гуфтам дар ҳама ноҳияҳо шаҳрҳои Тоҷикистон мегзаронанд ва шумо метавонед аллакай оилик да барое ва ай Тоҷикистон пуломона бигиред. Чхеле ки гуфтам, дар 6 моҳ як бор харид мекунем. Расходи зиёд надора, берун намеброя борфурӯшӣ, просто ду шиноста тавсия мекунӣ, тамом. Асоси кор чияй? Ҳар як одам ду одамӣ биёра, тамом. И худаш пешрафтан мегира ва соҳиби анамхе оиликои калоне ки дар экран мебинед мешавед. Марҳамат, ба группаи ма бидроя, рост группаи корӣ чах-чах мекунем, маълумоторо бигирем. Хостен регистратсия мешавед, нахостен маҷбурӣ нест. дӯстони азиз, амакаса созен тенҷен. Албатти мо соати 4 шида, мо меҳмон дорем имрӯз. Амирахон раис шаҳри Норак омада. Мо успед накардем хай Тоҷикистон да файродиш кунем, мерафта як бор айса ҳами одамо ваянда Россияро бинам ва Тоҷикистона признаванда мекунам. Барои ҳамин гуфтем хай биё як ош қати Мариямхон дар инҷа ташкил кунем, бишнем бихӯрем. Бишнен. Шумо чаро влог намекунед? Интернет надоре? Мо интернет надорем. Мо дар Норак дар як қишлоқ зиндагӣ мекунем. Да уҷа не то что бо интернет, да уҷа даже связь телефона плохо ловит. Барои ҳамин тарк кардаед? Барои ҳамин тарк накардаем. Временная пауза. Скоро ещё насиб наберем бо обратно. О ай соли нав сар мекунем влогои беҳтарин, хуб, блогои оилавӣ. Бозам бошад дар бораи оное ки чихел мо гражданство гирифтем, чихел бояд гражданство да биспоранд кӯдакора, чихел гражданин кунанд, дар бораи материнский капитал, дар бораи гирифтани хона, ипотека, дар бораи ҳамаи ҳами видео мешавад. дӯстои мо мешавад видео. Гап нест, ждём. Мо шуморо ждат мекунем. духтарако оша ниму кола хӯрдан рафтан, нахӯрдан. Ин қаша ма хӯрдум. Киштабдум ай саҳар. Нигоҳ кунен. Ана розыгрыш дорем. Билетик мехарем. Ай коргарои Атоми селектив мебарен духтаро. Ҳамха монда шудам, ҳамха гармаи ҳаво. Дина шамол набуд? Ирӯз қавс пӯшидам ман. Гарм мира я чи кондитсионера гиром мекунам. Камтар пас ях мешавам, мекушумша гарм. Столмона даже иса каштем овардем. Ай офтоби. духтарако, ана ирӯз ман саҳар қати корвон рафтам. Ду духтаракмон айтозон зинаи гӯшвори чалла да ҳози мода беҳад тез биромада истиянда. Чизои ҳамора гирифтам барои офис овардам. Ба Дилафрӯз да салони манижа буд, Дина хонаи манижашон рафта буд. Манижа омада гуфта, Дилафрӯза ай салон гирифтам. Тарафи офис рафтам. беҳад корум бисёра бовар мекунем, успед намекунам. Хайрат ки ҳама касака дистем да меҳам. Ана баъд дӯстои азиз бо рафтам шапка. Мара гуфтам ку шапка барои бузургбиги шапка наски гирифтам. дӯстони азиз нигоҳ кунем мода чӣ рӯй кардиян. Барни. И чай Дилафрӯз? Хеле мороженое. Чандша хӯрде барои кади? Ҳеҷ нахӯрдам. Худо ами хелияй. Ай Москва хакет. Бари. Бад. Сафари чоко. Ва шоколади голд Оскар традиционный лағ-лағ-ду. И чия намедон Дилафрӯз? И ҳамиё шумо айё доште. Ё медонед ҷан историяи ино хело дуру дароз аст дӯстои азиз. Медонам. Муха гармай мардем айгарни. дӯстои азиз, баъди офис омадан бо мо магазини арзон омадем. Ами гуфтум то нако ҷои бисима тарафи мардон дада иқа тамошо кардем. ягон чи ба дил намеояд тамошо мекунӣ интересния. Баъд борои кӯҳна нестанд, борои навану килоакӣ меёранд, ёра чихелӣ меёранд, ҷинс шидагӣ, пачақ шидагӣ.
хулоса мардум беҳад бисёр амҷоя либос мехарам. ана ӯ рӯз амираам омад ку мега ки анқа арзонай корбон хардам брюкои хушрӯ харда буд. Хамоиқа кофтем гуфтем ҷемпир мехарем, ягон ҷемпири бадил наёфтем. Дилафрӯз иқа чиз кофтеста лиш би ягон чи харм ҳичи намешавашада ё кушодан ё калтанам хеле. Баъд иҷада бо духирам будай ман хеле нигоҳ кардам гуфтам ин духиёи туркӣ бошам бисми духиёи чикати заминит кунам гуфтам духиёи тозом тамом мешава мо дигар айвай партия оварданӣ нестем. Баи хеле нигоҳ кардам намедонам ак ира оли бо советватса кадан дар корай. Хулосарам хеле иқа тамошо кардем ха яки духиёи бисма бахтон маълума яки духиёи қимат набошанд ки бӯи хушрӯ кунанд просто духӣ. Баъд дӯстои азиз баъди уҷа омадем салатхӯрӣ. Маро си гапқа гишна набудам не ки гуфтан қуртовхӯрӣ мерем бо пиридумат кадан барои ки оста иса омадем уже қуртов да усу монд. Хулоса омадем салатхӯрӣ Дилафрӯз шӯрбо гирифт дамҷа бо як одам дигараш дар доштем ҳамакаса хулоса да кафе шишта будем. Баъд дӯстои азиз чӣ шид ма ай меню чӣ интихоб кардам озӣ мебинем. Дӯстои азиз ман медонистам ки зрениям паст ма да майрагим очки мекардам. Баъд чӣ шид не буд то инами солҳои 2015 ман фақат зарулиём очки мекардам. ҳозир ами охирон мошинама фурӯхтум очким дамҷа партага ай хел пастаяна намекардам не ки ӯзи ма чиза кас кардам. Ман хелом ки картошкама қати картошка қати гӯшт заказ кардам оказывается и пиёз қати гӯшт буда. Ман хеле пиёзи калон интересно ин болаззат боша пиёз қати гӯшт ба фикри шумо. Дӯстои азиз чӣ буд иҷа? Не девона шида унаҳа булиши мусуркара иҷа овард эхапли мусуркара иҷа овард инаҳа мусуркара иҷа овардем. Дӯстои азиз мо чанқа набудем ирӯз омадам пулои свет бо чӣ ҷа раҳмонали якман камера багирам кунам гавзан мешавам. Хулоса духтарома чӣ кор кардам омадам пули шабакаи барқидиира додам ана пули антеннаи чие вай мавҷи истиқлола додам. Як гала қарздор квартирант надодай тоба кардам тажма намедроем як кофе нуше на кофе ҷа қашид зуҳуро намаде озу кора бинед чиқа солид нафушро вал ин Европа. دوستان عزیز نهایتاً ما به گاهی
бадичон кофткови устои мебел хай устои мебели арзон ёфтем хай хулоса файродиш кардем омад чен кардем иҷада цветора нишон дод кадом цвет шумода маъқулай мо выбор кардем аввал сафеди сиёҳ бабо зарди сиёҳ бабо фиолетовый любой цвет ва ниҳоятан гирифтем просто сафед тайёр шавад ма шуморо нишон медиҳам. خالی والله گناه ندارد این کوچه ها